салом азизон, имрӯз 30 апрел аст, рӯзи охири моҳи апрел ва рӯзи нав дар ҳафтаи корӣ ва баъд аз 2.5 соат дигар мо барномаи хабарии радиои озодиро тақдими шумо мекунем ва мутаассифона барномаи имрӯзро мо маҷбурем ки бо чанд хабари на он қадар хуб шурӯъ кунем, чун ин ҳодисаҳо, ин лаҳзаҳо дар Тоҷикистон ва ҷаҳон мегузаранд. Аз ҷумла дар Кобул як ҳамла чандин нафарро боз кушт. Дар қатори кушташудагон ин дафъа хабарнигорон ҳастанд, аз ҷумла ҳамкорони мо аз радиои озодӣ ва чуну чаро ин мавзӯъро мо дар барномаи хабарӣ барои шумо хоҳем гуфт. Ҷиҳодӣ ҳастанд ё қурбонӣ дар Ироқ 4 занро якумрӣ ба зиндон андохтанд ва зоҳиран рӯйхати маҳкумшудаҳо метавонад аз ин ҳам бештар бошад. селфии марговар дар Рашт, 2 нафар ҷавондухтар ки мехостанд селфи бигиранд, риштаи ҳаёташон канда шуд. Чӣ гуна дар барномаи хабарӣ хоҳед фаҳмид. Дигар ӯро намебахшам. Ба Ҳабиб Патахонов ки тӯли чанд моҳи ахир дар расонаҳои Русия, аниқтараш дар телевизиони Русия қаҳрамон аст, дар Тоҷикистон эҳтимолан ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Дар ин бора мо як гузориш дорем. Бӯи ҷӯи мулиён ояд ҳаме кордори сафорати Амрико дар шаҳри Панҷакент аз ашъори рӯдакӣ гуфт ва шароби тоҷикиро нӯшид. Ва ширу гӯшти сифати беҳтардошта чӣ гуна дадуҷони олмонӣ зоти говҳои тоҷикиро беҳтар мекунад. Ин танҳо чанде аз хабаргузоришҳои мост ки тавре гуфтам баъд аз 2.5 соат дигар мо дар барномаи хабарӣ барои шумо хоҳем гуфт. Озоди видео ин канали махсуси мо дар YouTube аст. Моро мунтазир бошед.